салому гарму ҷӯшон ба кулли ҳаводорони Барселонаи бузург. Умедворам ҳама корҳоятон хубу баҷост. Агар чунин аст, пас насри имрӯзаи моро ҳам бо таби болида тамошо хоҳед кард. Дидед имшаб Барселона бозии дӯстонаи худро бохт ва дар ин бозӣ чанд нафар аз ҷумлаи Эмерсон, Каутино ва Агюэро бозӣ накарданд ки дар поён хоҳем гуфт. Аммо аз ин бохт набояд рӯафтода шуд, зеро он ҳамагӣ як бозии дӯстона буд ки дар доираи омодагиҳо ба мавсими нав доир шуд. Албатта ғалабаҳои бузург дар пешанд. Мебинем ки 8 август шогирдони Куман то куҷо ба оғози Ла Лига омодаанд. Ҳоло бошад дар бораи Каутино ва шартномаи Месси хоҳем гуфт. Гӯш ба қимор бошед ки поёнаш боз завқовартар аст. Дар ягон ҷо баъз душнед, мо бошад сар мекунем. Футболи калон баргашт. Аллакай 7 август шогирдони Гвардиола дар рақобат барои Суперҷоми Англия зидди Лестер бозӣ мекунанд. Аввалин топ рақобати англисӣ дар ин мавсим. Дӯстони мо аз 1x барои шавқовартар шудани он коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Болои ин дар ин бозӣ аксияи ставка без риска амал мекунад, яъне то $10 ставка монед ва агар чекатон сӯзад ҳам маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Имкониятро аз даст надиҳед. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Хоҳ бовар кунед, хоҳ не, Филиппи Каутино дар Барса мемонад. Шояд кам касон ба ин бовар дошта бошанд, аммо хабарҳои чанд рӯзи охир аз он дарак медиҳад ки бозингари бразилиягӣ ягон ҷо намеравад. То чанд рӯзи охир ин бечораи касалиро куҷое нафиристонаду ба куҷое ба иҷора надоданд. Вале изҳороти Роналд Куман дар бораи боварии пурра ба Каутино таркиши бомбаи атомиро мемонад ки томи гуфтаҳоро титу пора кард. Роналд Куман гуфт ки ба Каутино ҳамчун бозингари ҳайати асосӣ умед мебандад ва аз роҳбарият хоҳиш кард ки ӯро дар даста бимонад. Айни ҳол Каутино дар марҳилаи охири муолиҷаи худ буда то оғози мавсим пурра омода мешавад. Хотирас мекунем ки ӯ қиматтарин бозингари Барселона мебошад ки аз моҳи январи соли пор бо иллати ҷароҳати зону дигар бозӣ накард. Аммо гуфти он гапҳо заду рафту ягон дастае ки пурра пули мепурсидаи Барсаро пардохт кунад, Барселона Каутиноро мефурӯшад ва дар ин бояд ягон шак набошад. Барселона аз рӯи қарордоди ҳамкорӣ бо Ла Лига 270 миллион евро ба даст хоҳад овард. Аслан маблағи умумии Ла Лига аз рӯи фурӯши ҳуқуқи пахши телевизионӣ ва дастовардҳои як даста барои 7 соли охир тақсим карда мешавад. Дар ҳамин маврид Реал Мадрид 126 миллион ба даст меорад. Бояд гуфт дастаҳо ҳуқуқ доранд ки 15% ин пулро дар трансфер ва бастани шартномаҳои нав бо футболбозон сарф кунанд. Фасади боқимондаи ин маблағ дар барқарорсозии инфраструктураи клуб аз ҷумла таъмири варзишгоҳ, майдонҳои тамринӣ ва дигар корҳо сарф карда мешавад. Биёед бинем ки аслан ин маблағро Барселона дар куҷо ва ба чӣ тартиб сарф карда метавонад. Интизор меравад ки Барселона аз ин маблағи бузург 42,7 миллион евроро дар трансферҳо сарф мекунад. 199 миллион евро қурбони аз навсозии инфраструктураи клуб хоҳад шуд. 42,6 миллион евро бошад барои пардохти қарзҳои кӯтоҳмуддати клуб сарф мешавад ва боқимондаи 42,7 миллион евро чӣ гуна дар боло ишора кардем дар бастани шартномаҳо бо бозингарон истифода хоҳад шуд. Баъди шунидани ин хабар албатта дигар дилам ба Лапорта нахоҳад сӯхт. Албатта ин маблағ ҳамаи мушкилоти Барсаро анҷом намекунад, аммо 270 миллион ҳам пули андак нест ва бо гирифтани он ба чизе умед бастан мумкин. Агюэро, Эмерсон ва Каутино бо Барселона ба Олмон ва Австрия нарафтанд ва имшаб дар бозии навбатии дӯстона ширкат накарданд. Албатта иллати нарафтани онҳо шояд ин пурра барқарор набудани онҳо мебошад. Бояд гуфт айни ҳол ин ҳар се дар Барселона буда бразилиягиҳо бо тӯб машқ мекунанду Агюэро бештар машқҳои фитнесӣ. Вале агар ба Олмону Австрия нарафтани Агюэро ва Каутино ин пурра ба тандурустӣ набудани онҳо бошад, пас Эмерсон дар раванди гузариши тиббӣ ва таҳ кардани ҳуҷҷатҳои гузариши худ аз Бетис машғул аст. Аммо як чиз рӯшан аст ки ҳарчи онҳо рӯзои наздик бо Барселона мепайванданд. Шояд ҳамин ҳозир ки ман барои шумо ин хабарро мерасонаму шумо мешунавед, Месси зери шартномаи нави худ имзо гузошта истода бошад. Ба гуфти Sky Sport дар бастани шартномаи нав дигар ягон монеа нест ва ҷонибҳо аз ҳамдигар розӣ мебошанд. Жон Лапорта ҳам дирӯз гуфта буд ки дар кӯтоҳтарин муҳлат ин шартнома баста мешавад ва он бояд арафаи баргузории ҷоми Жоан Гампер бошад. Бо эҳтимоли зиёд ҳамин хел ҳам хоҳад шуд, зеро ба ин мусобиқа худи Роналдо ташриф меорад ва Месси бояд дар даст шартномаи тайёр дошта бошад то дар ин бозӣ ширкат кунад. Наход ҳамин дастандаркорон моро аз кайфияти муқоимати Месси ва Роналдо маҳрум кунанд. Бовар надорам, шумо бовар доред дӯстон? Хотирас мешавам ки 8 август дар доираи ҷоми Гампер дар Камно
мо Барселона ва Ювентус бо ҳам рақобат мекунанд. Алан он чизе ки мехостем барои шумо қисса кунем. Боқӣ шумо нависед ки ба ин ҳама чӣ назар доред ва албатта мондани як лайкро фаромӯш накунед. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.